алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи хабарро пешкаши шумо мекунем. Дар барномаи имрӯзаи мо Неймар мегӯяд ки ба ПСЖ бармегардам ва 100% қувваи худро сарф мекунам. ӯ иброз намуд ки ба даста баргашта ба мавсими нав тайёрӣ хоҳад дид. Каме пеш хабар баромада буд ки бозингари бразилиягӣ ба Барселона бармегардад, аммо ин хабар нодуруст баромад. ба Фаронса бармегардам ва бо писарони дастаи худ якҷоя тамрин хоҳем кард, гуфт Неймар. Варзишгари Русия Николай Потапов бо Джошуа Гриру дар муҳорибаи барои ҷои дуюмро ишғол кардан дар рейтинги Федератсияи байналмилалии бозингарони бокс дар категорияи вазни 53.5 килограмм мағлуб гашт. Муҳориба 12 давро дар бар мегирифт. Қариб ҳамаи доварон тарафдори бозингари амрикоӣ яъне Гриру шуданд ва танҳо як довар ба ҳардуи бозингарон хол дод. Барои варзишгари 28-солаи рус Николай Потапов ин шикасти дуюмин мебошад. Ногуфта намонад ки Потапов 20 маротиба ки 11 тоаш бо нокаут анҷом ёфтааст, ғолиб баромадааст. муҳофизатгари Тоттенхем Киран Триппер метавонад фаъолияташро дар Германия давом диҳад. ба гуфтаҳои маҷаллаи Sky Sports Bavaria, ба ин бозингари 28-солаи англис шавқманд гаштааст. Триппер дар мавсими гузашта дар 38 матч бозӣ карда, дар 5 паси головар як маротиба зарба заданро фаромӯш кардааст. Голкипери Спартак Юлиус Гудачик дар инстаграмаш акси нави шлемашро гузошт. Дар мавсими 2019-2020 бозингари 30-солаи словакӣ дар экипировкае ки бо ғиштҳои сурх ва логотипи даста бо номаш кашида шудааст, бозӣ хоҳад кард. Дастаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар бозии баскетбол дар якдуфинали Лигаи Миллатҳо Бразилияро 3-2 мағлуб кард. Дар финал амрикоиҳо бо Русия рақобат хоҳанд кард. Капитани Спартак Gol.Tj дар якум давраи чемпионати Русия бар зидди Сочи дастаи худро аз якум голи онҳо халос кард. муҳофизатгар тӯбро аз кунҷи дарвоза дар муддати зарба задан берун овард ва ҳисобро 0-0 нигоҳ дошт. финали ҷуфти мардонаи Уимблдон ҷолиб гузашт. 5 соат бо 5-сет ва 4 брейк давом кард. Хуана Себастьяна Кабаля ва Роберта Фаре дар финал французҳо Никола Маю ва Эдуард Роже Васелинро мағлуб намуданд. Дар якум сет тӯб бар сари Маюи бечора зад. ин сабаб шуд ки бозӣ якчанд дақиқа манъ карда шавад. Никола Маюро духтурон аз назар гузаронида сахтии зарбаи тӯпи ба сараш задаро чен намуданд. дар давраи панҷуми бозӣ бошад тӯб ба гарданаш зад ва охирон зарба бошад ба Маю дар байни пойҳояш расид. ситораи якуми мавсими теннис Вуди Херрельсон ҳамаи ин ҳодисаро мушоҳида карда дар ҳайрат монд. Маю дар ин бозиаш бениҳоят бетақдир буд. бо ҳамин барномаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед ва лайку замгуларо фаромӯш накунед. хайр.